занони гирифтори ВИЧ дар Тоҷикистон аз таъбиз ва зӯроварӣ дар оилаву ҷомеа ранҷ мекашанд. Ин натиҷаи як пажӯҳиши тоза аст, ки миёни 400 зани бо ВИЧ зиндагикунанда дар 4 минтақаи Тоҷикистон анҷом шудааст. Ин гурӯҳи занон бештар аз муносибати бади аъзои хонавода ва таъбиз дар дастрасӣ ба хадамоти тиббӣ нигаронӣ кардаанд. мутаассифона он муассисаҳои тиббие ки кам бо шахсони бо ВНМО зиндагӣ кунанда кор мекунанд, маълумоти кофӣ надоранд, дар он ҷо муаммоҳо мавҷуд ҳаст ва ин тадқиқот инро пурра имрӯз нишон дод. дар ин пажӯҳиш 47% занони пурсидашуда гуфтанд баъди ошкор шудани ин вирус дар онҳо ба навъҳои гуногуни хушунату таъбиз рӯбарӯ шуданд, муносибате ки баъзан барои гирифторон бадтар аз вирус аст. ин зан ҳам 6 соли пеш ба ин вирус гирифтор шуд. мегӯяд борҳо таъбизу хушунат дидааст, то замоне ки барои риояи ҳуқуқҳояш садо баланд кард. масалан агар хона бафаҳманд ки ҳамин зана гирифтори ВИЧ дорад, мешавад ки гудакдор бошад, гудакҳошон ҷудо мекунанд. мешавад ки намемонад ки ошхона ба дарод, намемонад ки авқот тайёр кунад, ҳатто намемонад ки ҳамон бо бозӣ кунад. ҳоло ин зан дар яке аз созмонҳои иҷтимоӣ кор бо гирифторони ВИЧ фаъолият мекунад. мегӯяд ба чандин нафар умед бахшидааст. кай ки мо гуфтан мегирем, фаҳмондан мегирем, бурдан духтуро кати мо шинос мекунем, духтуро кати ҳам суҳбат мекунад. баъд оста одам ҳамин худаш ба омадан мегирад. бисёр ҳамин мо одамое мешиносем ки солош кати доруҳошонро намехӯрданд аз рӯи тарс. талошҳои ин зан барои бозгашт ба зиндагии маъмулӣ ва кӯмак ба дигар ҳамтақдиронашро созмонҳои кор бо гирифторони ВИЧ муҳим медонанд. онҳо мегӯянд ҳоло бештари фаъолияташон ҳам ба занон равона шудааст, чун солҳои ахир теъдоди занони олуда ба ВИЧ ба маротиб афзоиш ёфтааст. агар дар 8 соли ахир шумораи гирифторони мард ба ин вирус 3 маротиб зиёд шуда бошад, аммо миёни занон бештар аз 5 баробар афзудааст. сабаби асосии он дар он аст ки то соли 2010 гӯем агар эпидемияи ВНМО вобаста буд ба шахсони нашаманди тазриқӣ, асосан эпидемия аз ин гӯем гурӯҳ буд ва баъд аз соли 2010 тадқиқотот нишон медиҳанд ки ин ба воситаи алоқаи ҷинсӣ зиёд шуд ва вақте ки алоқаи ҷинсӣ ки зиёд шуд, мутаассифона сафи гӯем агар занонам зиёд мешаванд. ҳоло дар Тоҷикистон бино ба омори расмӣ дар миёни бештар аз 8613 нафар гирифторони вируси норасоии масъулияти бадан бештар аз 4000-ашон занонанд ва кӯдакон низ дар миёни онҳо кам нестанд.